شيئا. Салом алейкум, дӯстони азиз, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. Хушомаден ҳама каса ба канали мо. Рӯзи саршавии ҳафта, рӯзи душанбе, рӯзи таваллуди пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳи алайҳи васалам ба ҳар яки шумо муборак бошад. Дар ҳар як видеом сета, чорта савол мебиёяд, ки шумо зиқ намешавед дар ҳамин деревни? Чӯа зиқ намешавам, дӯстони азиз? Зиқ мешавам. Соли омадагим, соле ки омада будам, соле ки омада будам, бисёр ғам медоданд. Дар иҷа талабаҳои синфҳои 10, 11 дар трезоҳом шаво мезаданд, ба барф мезаданд, ба санг мезаданд. Ина иҷа чӯҳое ки мебинед, ма хонама тоза кардам, иҷа бировардам, ози набурдамшон. Ина иҷа ози нишон метиҳам сангҳои задагишона. Ина бинед, анамо сурохие ки мақсад мебинем, сиёҳакай вайда, анамида, анами сурохӣ ваяй сангқати задагиан. На танҳо итреза, да утрезаш се сурохи ҳамихелия, да иш якта. Бисёр гиря мекардам, хом намебурд ай тарса, ай зиққира. Баъд ама одаме ки армия мерава, ки омӯхта мешава, мақсад калон саркалони шеф мешава. Баъд омӯхта шидам. Як рӯз ай ҷонам сер шидам, биромадам, қатишон ҷанг шидам, ҷангшон кардам. Мақсад гуфтам, кӯдакҳои майдай метарсонен. Ҳами хел хайба оста оста соз шидам. Ба оста оста бо қатишон рафту омад кардам, муомила кардам, идода файрод кардам шона, празднико вай идо монда вай кардам шона, ҳарчи додам шона. Баъд ҳами хел омӯхта шудам. Дига ҳозиро ҳичка ғам наметия, дига наметарсам, ягом зарра, бовар кунед, наметарсам. Аввал метарсидам, ҳозир не. Анаи огород май, анами заборе ки дидестен, то охираш, то анамуҷа огорода ихешайда. И дарозакиша ба успаҳми сити сотиқай, исинаш ба фикрам 3 сотиқай ҳамиқай. Иҷа фақат пиёзи холӣ мешинонем анамиҷада. Ай беруни забору столбае ки мебинен, ай ҳами пеши дарвоза то охири забора барфо ов шавад, тоза мекунам, тоза мекунам ба гирди хона. Мақсад, ягом хас, хошок, мусор набоша, ҳамаро тоза мекунам, мегирам. Ҳозир дар иҷа чӣ кор кардам? Иҷа як лимча овёс бурдум, каҳома ҳозир ҷамъ накардам. Аҷа як лимча овёс бурдум, гӯспандо дар рехтама. Аиҷа каҳ бурдум, ҳозир нишон метиҳем тона. Иҷа гаражмона, иҷа гаражи калона ва гаражмон дуэтажа. Дарана шавҳарам да мошин дора, я мошинша мондагиай, яташа да рафтагиай яташкати. Ани иҷаш русский банямонай, ба ягон рӯз нишонтон метиҳем. Ҳозир дар фарш маҳкама истифода намебарем, қадам то қаем ваяда кати кӯдако русский баня қати қинай, мақсад бо насӯзонам, намонамшона гуфта. Иҷа инамиҷа як лимча овёс овардам, да панҷта хали вай рехтам. Иҷа каҳ овардам, инами клеёнкада инамиқа. Ҳозир вай мекунам, гӯспандоро ҳуй мекунаму инуҷа дасатири дига гирифтам барои бузои таваллуд кардагӣ. Ҳуй мекунам шонаву увохчон мебироянд. Мақсад, аҷа ба ҳазр мехӯранд, унаҷа овошон мондагиай. Ҳозир бо дусатили дигаша набировардам. Боса инамихе ҳозир мебироянд, вай мекунанд, хучон мехӯранд. Ма то иё хӯрдана бузи чоҳора шир метиҳам. Мақсад, ҳама кори удрун ман мекунам. Инаи аспа бинед, дар иҷаи мо ҳама инам хеле асп дора. Мекунам. Хулоса, баъд иҷа инаи хали ҳоҷатхонаи берангӣ дорем, вообще истифодаш намебарем, ҳам хеле на панаи хушрӯ истодагиай. Баъд иҷа ини хали якта умывальникай берунда. И тобистонда овои берун мона ки ҳуй кунем, иҷа ов мереза. Мақсад, агарода ягон кор кардеста бошӣ, меояд иҷа, даст паста мешӯӣ. Инҷа агаротай, агароти калонай, бинед, чӣ хел калонай. Бо и пушти оғулам агаротай. Боса иҷа фақат картошка мешава, ай саршавиш то охирша картошка мешава. И столба дар имдри агароти моҳай. Инамихе, дӯстони азиз, бо ягон саволо боша, менависед, иншоаллоҳ, ҷавоб менависам. То наҳа бисёриҳо номер мепурсанд. Рости гап, номер додан да метиҳам, баъд охи ма вақт надорум, ки бишинем, гап занам. Ҳамихе саволотона тиҳен, ҷавоб метиҳем то на бехафагӣ. Инҷа дарахти дулона буд, шамол шикастакша. Ана акма спаси кор мешам. Дӯстони азиз, то охири навор бо мо бимонед. Дар иҷа, дӯстони азиз, ман дута зувола гирифтам. Хостам имрӯз камтар самбуса кунам, ҳам дар дег, ҳам дар, чӣ бигем, духовка. Обычный зуволаи самбуса: як дона тухм, об, намак, тамом, дига ҳеҷ андохтагӣ нестам. Хулоса, анака ҳамаша ва ҳардуша хали мекунам, чӣ хеле дидестен, хушрӯак тинукшон мекунам. Анака якта якта равғане ки дар дарунаш мекунам, мемолам, равғани говай об кардагию, баъд сливочный масло қати якҷоя мекунамша. Вақте ки мемоламаш, ҳамон момента ана михел мекунам, дӯстони азиз. Ира рӯбарӯ мемонам, баъд ранги самбуса мебарама, мепечонам. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلاما على من يشكر. لما تذل نفسك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهي وتأمر، كريما لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. ما كان البلاء إلا امتحان للصبر، عواقب جشع العالم ظاهرة تؤلم، وعسى أن تكره الخير دون أن تدرك، فالأسى فاني لروح طاهرة تؤمن، تفرج على امرئ من حيث لا يحتسب، فإن كان لليأس مدرسة فلا تنتسب، الشر كالرزق الحرام لا يكتسب، انحني مع طقوس الزمن لكن لا تنكسر. لما تنام حزينا قل يا ربي يا سميع، تكبر وحزنك يصغر، يغير لا يتغير. لما تجف روحك قل يا ربي يا رحمن، سترى السماء تمطر رزاقا لا يتأخر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهابا لما تصبر. حين تأخذ خبزا وتعطينا جوعك، حين ترسم بسمة وتعطينا حزنك، حين تأخذ غدا وتعطينا أمسك، سيكون عالمنا جميلا. في زين نصوم عن السعادة حتى تفطر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهابا لما تصبر. Дӯстони азиз, инами хел ҳамаша ма тинук кардам. Дар иҷа фарш ҳамихе, бовар кунен, сар ба нук мегӯем мо, анамихе расид, ҳамашда як хел расид. Ако ҳозир мегирам, вай мекунам: иқаша секунҷа мепечонам, иқаша круглый мепечонам. Секунҷаҳоша барои даруни дар духовка мепазам, круглый ҳоша дар дег мепазам. Мешава, намешава, дар Дар и дег бояд алов чӣ қа баланд бошада, бояд ами газ боша. Газ беҳад хушрӯвай барои ами самбусаи дегӣ. Алов баланд боша, ҳамон қа хушрӯ меояд. Чӣ хеле ки дедона метаспонем, анаму хел дар пуштош камкамаки намаков мекунам, мечаспонам. Анаи чортара печондум барои дег. Анаи боқимондаша ҳамаша секинҷа мекунам. Баъд я се-чорташа ранги пирожки мекунам. Ҳами уйгуро мекунанд, мада беҳад маъқулай. Дӯстони азиз, ман чорташа кругли да иҷа кардам. Ҳози ира да дег мепазам, а боқимондаша да духовка. Дар иҷа ман дег мондагиам, дегум ҷӯшидагиай. Ҳози мечаспонем ваюра, самбусаҳора. Дӯстони азиз, ман дар иҷа нишон надодам, чӣ хел часпондум. Дар таҳош камакак намакҳо карда часпондум. Барое ки штатив надорум, дег ҷӯша, бояд ба як дастат биқапӣ. Инаму хеле чорта гуфтум, бо дутаи дигар дидам ҷо бисёр часпондум. Анака даҳанша мепӯшем, тамоман ҳуй намекунем. Дӯстони азиз, ду дона самбусам, короче, ғалтид, барое ки вай буд, тестам фатири хеле қадқад буд. Дар асл и хелира қадқад накунӣ, хушрӯ меояд. Иёшам хе худо худо гуфта ждать дорум. Хай, агар ғалтам, ҳеҷ кам не, дар духовка сахшон мекунам. Неким буш аҷоибот, бу роҳат мекунӣ да буш. Дар иҷа овш рехтестай, ҳеҷ гап не, хайҷа тоза мекунем. Бинед, чӣ хел сирх шудестай. Бӯи дедонӣ. Ана я тайгаш ғалтид. Худо худо доштам, ки нағалтам. Хай, ҳеҷ гап не, ҳозир мегирам, аша дар духовка сирх мекунем. Хай, ёша бо ждать мекунем. Дӯстони азиз, инаму хали шид, мегирамаш дальше дар духовка, барое ки вай намешавада, поёнаш насӯза гуфта болош монд. Дар хеле ба фикрам, ё газ алови баланди бад дар курай, айма пилтаҳай. Короче, чӣ қа алов ҳами баланд бошада, хушрӯ меояд. Ба ҳар ҳол, буш аҷоиботай, бӯи дедонӣ, ягон фарқият намекунӣ. Дӯстони азиз, самбусаҳои дегдонӣ неудачный ма тайёр шид. Ба ҳар ҳол, фикр мекунам, аҷоибот омад. Ҳоли начашидема. Ина қадқадоша бинен, чӣ хелай. Куя баҳо монен, ма чӣ хел кардам. Гуфти русо, я очень очень старалась. Ку кӯшиш кардам, ки хушрӯ биёянд. Буш аҷоибот, бӯи бамазза биромадестай. Ҳоли дар дарун шам дар ҳолати шикастаншам нишон метиҳем, чӣ хел омадагиай. Дӯстони азиз, самбусаҳом тайёр шуд. Видеом камкам подводить кардестай, телефон бояд наҷунба. Ку як баҳотиен, ма чанд қашида буд самбуса кардагӣ набудам, дар каналам набуд. Бигем, и дуюм бора ё якум борай, намедонам. И қашайнам хали уйгурский печондум, сетаи дигараш ҳози даваяй, сетаи дигараш, бигем, дар духовка ҳай. Инамихе омаданда қадқадош қати. Якташа бачам омад, гирифт, рафт. Привет, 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 привет. Намихе, дӯстони азиз, ина хурусша бине, аҷоиб бирезонак омад. Кадоме хӯрдеста боша иштиҳои таом, ба мо низ иштиҳои таоми самбуса. Фотима хест, анаки самбуса мехӯрем. Дӯстони азиз, ма пиёзое, ки дар иҷа рехтагишон будам, ҳамаша инамихе, бигем, якта якта ҷудо кардам, пӯсидагиҳоша бировардам, боқимондаша инамихе лимча кардам. Иҷа трезара ҳуй мондагиам, дар иҷа бизичоҳом буд, ба ёдтон боша, иҷоҳоро шуштум, тоза кардам. Ҳоли аки иёра ки бо аиҷа ки бирорем, бо мақсад иҷа генеральный уборка мешавад. Дар иҷа картошкаву пиёзои мехӯрдания. И пиёзо, бигем, чанд лимча шиданд? Ду, чор, шаш, ҳашт, 10, 12 лимча, 13 лимча ҳамиқа шуд. Пиёзи қоқакаки хушрӯвай. Дар ҳамин ҷо бо шумо худоҳофизӣ мекунам то видеоҳои оянда. Сарбаланду хонаобод бошед. Худо нигаҳбонатон.